Сиҳат саломат ҳастед? Хуш омадед, дӯстони азиз, ҳамакаса раҳмат барои омаданотон. Ма кам чубаҷим хуш омад лица мекунам, гуфтум гим куҷо буромада рафтум, барои мо оз як поделиться кунам. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳат саломат ҳастед ва ай касеро нахондам, бахшиш. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Хуш омадӣ, Мадина, Умар Ризоев, Вкусняшинки, Диловар Аминов, Закия, апаи Зебо. Ҳама каса, Алфия апаҷон, хуш омадед. Сердце не плачь, хуш омадӣ, додар. Меҳриман, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Сози, хуби, саломатӣ, созай, чӣ ҳол дорӣ? Эфирумда наомада будӣ. Шукронаи Алло, нағз, шумо ҳам чӣ хеле? Мо ҳам шукронаи Худо созем, Мадина. Худот сози, хуби, бачаҷонот созай? Мо шукронаи Худо созем, хоҳарҷон. Худат сози, хуби, духтарҷонот созай? Хонагиё соз, ҳама каса. Мо шукронаи Худо созем, Закия. Ҳечи ҳами лайкҳоро бимонед, ози насиб боша, спонсорро биёям, моро як дастгирӣ мекардед. Мешавад, соз, шуморам созен, хубе, набудум дар хона, фаҳмо. Сози, хусият, саломатӣ. Салом ба ҳама мега. Ина як спонсори мо, Таҷичка любит готовить. Ма гуфтум, ключ метим. Ма ҳами чӣ хеле ки ҳами дар чӣ ключ дода наметавонам. Дӯстони азиз, ҳама каса лайка бимонед. Ма куи бутонам аку ключ дод охе. Ӯ Фарик бо буромада рафта, ӯ телефон моно бурда. Мара ключ метен? Ҳо, ҳо, метем, тапаҷона, дода натонистам. Қина эфири канало. Салом, апаҷон, созен, саломатиё хубай? Хуш омадӣ, Али Алимов, Али Алим. Намеше, ӯ телефонмона бурда. Агар дар телефона боша, созай, ӯ кити меша. Хуш омадед, ҳама каса. Калид ҳамада дар кора. Барои чи шумо бо конкурс доред, апаи Зебо, ягон ҷои дигар? Шукр, раҳмат. Оператсия кардум, больницада бо рафтум, хоб будум 10 рӯза, фаҳмо. Ҷои соати номора биҷиқен, меброяд. Добавить модератора биҷиқен. Медонам, не ки инами эфири чида намеша, хушрӯ ҷиқидестам, ҳамиқа меҷиқим, намеша. Ман ҳама вақт тамошо мекунам влогҳои шуморо. Раҳмати калон барои дастгириётон. Гиюев Али, ассалому алайкум. Ва алайкум басалом, хуш омадед. Чӣ муроҷиат доред дар блогеро? Дар блогеро оли беама биёям, блогеро биёян, аз иҷо фақат блогеро нестанд. Оя на, апай Алифия, шумо да додум. О, дугонаҷон, муроҷиатона гӯед, ака, хуш бошем. Ҳозир куҳаму биёя, насиб, мегум. Одам кам, оператсия кардагием. Некем влоготона ҳамаша тамошо мекунам, влоготон интересный, ҳамаш як хел нест, ранги як хел блогеро. Фаҳмо. Ина Алифия мондааст ша, инамаи марҳамат рои дастгирӣ мекунем, дӯстони азиз. Касе ки надонам, мо конкурс ташкил кардагем. Чаро ака ключ наметиҳен? Конкурс ташкил кардагем, дуромада спонсоромона дастгирӣ кунед. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки ҳамин блогерое ки спонсорое ки мондагиам, ба як умед мондагиам, дуромада дастгирӣ мекунем, дӯстои азиз, ҳама каса. Апа биё мон ба мети ключ бо шарманда накунӣ амара. Ростӣ ака дига метарсӣ, дига муроҷиат меган, тамом ё шум биган, тамом. Не. На, шумо дам додум таҷичка. Апаи ҳамшаҳрӣ додум тона. Салом апаҷон, влоги нав имрӯз меброрем? Бале, меброрум. Зур Закияҷон. 19 нафар дар эфир, лайко кам. О, ина 20 нафар шуд, оз мемонанд. Гоҳташ аёдаш меброрад. Салом алейк, хуш омадӣ Саида бонусози хубӣ. Анами ключдоро спонсорҳои моанд. Хуш омадӣ апаи Орзу. Сози хуби фарзандо созанд. Анамио чиҳои моанд. Спонсорҳои моанд, дӯстони азиз, дуромада дастгирӣ мекунем. Баъд шумо спонсорҳо як ссылка монде, дуюм ссылкаша удалить кунед, блогиро удалить кунед, бо поён мондан бигиред, боло нарава, кӯшиш кунед ҳам ки удалить кардан бигиред. Салом апа, шумо ёвонӣ? Не, ман ёвонӣ нестам, ёвона дидагӣ нестам. Ман хуросонӣ. Шукр нағз, шумо чӣ хеле мош созем, хуш бошед. Духтаро, илтимос поддержка кунед, о, илтимос поддержка кунед. На япам ду канал дора, якташ Русия, якташ тоҷикӣ, дуромада дастгирӣ мекунем. Набира дора, келин дора, хеле завқи видеокунӣ дора, барои ҳаму видео мекунад. Ҳамин шавҳари ман нома. Ман эфир шавҳар мекунам. Ҳамин шавҳари ман номада. Ссылка ҳеҷ кор намекунад, дугонаҷон. Хай гуфта намеша бо ина яктаи дига парвози баланд. Додумтона додар ключ, ссылкатона монда мегирад. Алейкум салом. Салом, як бори дига созем, хубен иншалло, шукронаи худо созем. Сердце не плачь, додарҷон, сози хуби худо ва духтари оча. Салом, модари ҳаштфарзанд, хуш омадед. Ман видеотонро тамошо мекунам, видеотон интересный, созем, хубен. Ба шумо бурдборӣ хоҳонам. Апа, шумо супермаркети Арбата медонед? 91 микрорайон. Дидагиам ба пеш гузаштагиам. Куҷогие ҳастем, беҳтарин инсони ҳастем. Куҷогие ҳастем, беҳтарин инсони ҳастем. Шукр апаҷон, ҳамеша соз бошем. Сози хуби духтари оча меша, шукронаи худо созем, агар мара гуфтеста бошӣ апаҷон. Модари ҳашт салом апаҷон, хуш омадед. Ассалому алайкум, 19-ум лайк, хуш омадӣ Мавҷуда. Апаҷон созен, хубен, як-ду вақтай намеоен эфиромон. Давлат додар созен, хубен мега. Алфия шидам мега. Духтари оча дига эфир намекунӣ, бой шида як соатот пур шид. Ҳама каса ба пешравӣ. Апаи Мавҷудахон салом, созен, хубен. Ключте илоҷаш боша апаҷон, ссылкама монум кор даём. Я обзор кунед ҳамон магазина пеши хона монай. Додумтона додар ключ, ман фақат ак спонсорро метавонем гуфтам, як бори дигаам нависта будед ки илоҷаш боша мара як сообщество додар, ман мемонам, ҳамата мемонам аялав. Барои чӣ ки ман як моҳ, қариб 2 моҳ ҳеҷ кара сообщество намонда будам, ваъда дода будам, аморо аялав мондестам. Аялав мондестам, барои амо чӣ хел бугум, ози одам бисёртара, агар ҳар рӯзе хали 4-5 таи монам, просмотр намешатона, барои амо кӯшиш мекунам як рӯза 2 одама бумонам ки просмотротон соз бишавад. Мана қабул мекунед, эфир барои ҷавоно будааст. Шуба қабул намекунем. Хуш омадӣ апаҷон, ман ҳамаро қабул. Ҳа, оли шумо ҷавоне, чӣ куҷо худтона ҷавон намегиред? Благодарная таҷичка, як чи мо, як спонсори мо, благодарная таҷичка. Хуш омадӣ апаҷон, ина ключта додум. Шавҳартон ози миёрем, зиқ нашен. Ҳамуро мегӯям, куҷода бошад? Ҳамин шавҳари ман куҷода бошад? Олами орзу, шукронаи худост, хубам. Апаҷон, Сония, Фариза, Маҳваз куҷодаанд? Ҳар сеаш филм тамошо карда шиштаянд. Дӯстони азиз, дуроин дастгирӣ кунем. Бега ба 10 канал дастгирӣ мекунам, мега Сердце не плачь. Канали русӣ ма. Ина дӯстони азиз, канали русӣ апамон, канали тоҷикӣ дора, канали русӣ дора. Даромада дар кадом эфир медурои ғайбати блогерро, ай шумо танҳо гапи хито. Ҳамуро мегӯм ки як эфир дуромадам, мара чӣ кадаста ки як духтарак навис ки Моро нигоҳ намекунем. Ман нигоҳ мекунам, ман ҳамата нигоҳ мекунам, видеотона тамошо мекунам. Амуро гуфтанем ки ина биё гапта дар рӯи худам бугӯ, дар ҳар ҷои дига нагӯ, ай бори ма гап назан охе. Раҳмат, мамнун аз шумо, хоҳари ширинсухан. Саломат бошед, апаҷон. Ҳамуро мегӯм ки чӣ накӯ дар дига ҷо, хай чӣ дар кораям як каса чӣ када. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Хуш омадӣ. Ва алайкум вассалом, Амина дугонаҷон. Сози хуби фарзандо созанд. Алифия маи 402 бо зангула шуморам шавем мега. Дӯстони азиз, ҳамакаса хуш омадед як бори дигар. Пешравӣ ҳаматонда. Хуш омадӣ, Закия, раҳмат. Ҳама каса хуш омадед. Марҳамат, саволотон бошад нависед. Муроҷиати ман ҳаме ки ба ҳами блогерҳои ҷавон, ки ҳами спонсорҳои маро дастгирӣ кунед. Баъд кадомед ки подписаться кардед, илтимос, отписаться накунед. Ҳамиён ба як рӯзи умед ҳами канали мо ки и қак пешрафтагиай бо дастгирии ҳамаи шумо, ай ҳаматон миннатдорум. Мара муроҷиат кардан, ма навистимшона, спонсор кардамшона. Баҳри шумо маблағи ночизам боша, барои шумо ҳамин маблаға пешниҳод кардан барои завқманд шудани шумо. Ҳатман ки подписаться мекунед, гап ма дар замин намемонед. Аз ҳамат миннатдорум, дӯстони азиз. Ва Амир Музаффаров, хуш омадӣ. Ассалому алайкум. Ва алайкум вассалом, Самсунг дугонаҷон, хуш омадӣ. Сози хуби фарзандо созанд. Раҳмати худо ва шукр, нағз, раҳмат. Духтарчаҳот хуб ҳастанд, шукронаи худо созанд. Ба номи Аллоҳ, ман да гапзании шумо беҳад маъқулай. Вақте шумо да медурам, озод и асабо ором мебурӯӣ. Шавҳартон Оля Москва дай нарафтай? Не, Оля Москва дай, оли наомадай, насиб боша меоя. Як аз нависта ки чӣ тилло гуфта будед, ман гуфта будам рӯзи дуюм спонсор мегирем, баъд аз вай ба шавҳарам биёя, намедонам кай меоя, баъд тилло мемонем. Як блогери тоҷик барои прангаш ай Россия зиндон карданша. Салом алейк, хуш омадед ҳама каса. Ки мара кофтеста, ки мековад, ҳама кофтестам. Хуш омадӣ. Касе надонам, подписчикои нави ман Солеҳ Ҷураев шавҳари май, дӯстони азиз. Шумо соз, духтаракотони бачатон созанд, ҳама каса модарҷонатон хуб. Шукронаи худо ҳамаш созанд, шукронаи худо ҳамаш хубанд. Модарҷонам дина рафт. Озодхон сози ҷонум, Озодахон сози ҷонум мега. Шукри Аллоҳ соз, худо ҳама вақт соз бошед. Самсун, салом хоҳарҷон. Ва алайкум вассалом, шукри Аллоҳ, хуш омадӣ. Обуна шавед то кансара дастгирии ҳамдигар бошем. Бале, Хиратеҷе, салом алайкум. Ва алайкум вассалом, хуш омадӣ хоҳарҷон, сози хубӣ. Салом апаҷон, духтаркотон созанд, чӣ ҳол дорен апаҷон? Ба пеш апаҷон, ман шумода гап надорам. Ва алайкум вассалом, Амир Музаффаров. Шукронаи худо созанд, бозӣ карда шиштиянд. Амина ҷон, қандлак ҷигаро нареза созӣ. Озода хон, ҷигаррехта куҷодай гаштӣ? Ва алайкум салом, хуш омадӣ апаҷони Хират. Мариям, Мариям, охи пул кор кардани канал ай ҳисоби просмотр нест, магар подписчик бошад набошад, самый главный просмотр бошад, ба фикри ман. Мариям, бале, дуруст гуфтӣ, бояд просмотр бошад. Не ки то просмотр шидан агар 1000 подписчик надошта бошӣ, ай 1000 подписчикам вобастаи. Барои ҳамо ман ҳами спонсорҳоро мондам ва ё 1000 подписчик надорам. Бисёрш ки чӣ хеле ки дидаед, ай 20-та сар мешавад, усунаш кам доранд. Барои ҳамо мегӯм ки подписаться кунед, то 1000-ра бирасонем шона. Мара кулуште, хуш бошед, тата сердца не плачь, подписаться кардум мега. Салом алейк хоҳарҷон, хонаи модартон кадом тарафҳои Қурғанда? Ва алайкум вассалом, хуш омадӣ. Дар ҳамун чӣ гуфтагим ку, дар як видеом нишон додагиам, бо дар тарафи агар рӯялиро будони ҳамунҷо да. Хират хоҳарҷон, ози нашидеста и қак бо бестум, бо я чи дига кунам. Ҳамиҷа даюмко Аминаҷун мега соз, раҳмат. Озодахон, Алифия, раҳмат апаҷон. Ҳе, беҳтарин. Ассалому алайкум апаҷони гуламсозе, нағзе, шукронаи худо. Мадина мо соз, худо сози, хуби, саломатӣ созай. Ман ҳамиҷадам. Ключ ключ матен нашидестай, Хират хоҳарҷон, нашидестай. Ключ дода бо нав як шид бо нашидестай. Ина додумтона, фақат як чӣ монде, дуюмша. Ки кофтестай мара? Ма кофтестам та ма созен назен амакаса. Друзьяҳо, салом, созем. Пари, хуш омадӣ. Ваалайкум басалом, хуш омадӣ. Парвоз мега: «Илтимос, каналма дастгирӣ кунед». Ина як спонсори мо, наи додармон мебошад, ки дуромада ҳатман дастгирӣ кунед. Сердца додар мега: «Язнаҷӯ, салом, ай ғарибӣ мерай, ака мо кай мерафта бошем? Иншалло, ки меоед». Майлеш, дад дорум, додумтона. 25-ум лайка гирен. Хуш омадӣ, апаҷон, марҳабо. Сози, хуби, фарзандо созанд? Салом алайк, созе, нағзен мега. Раҳмати калон, Манижаҷон, саломат боша, апаҷон. Салом, апамада клип де. Ҷаҳони тоҷикбача, хуш омадӣ. Ҷаҳони тоҷикбача, як ссылка монем, дуввумша ут кунем. Бале, як ссылка монде, дуюмша ут кунем. Чида мара мековӣ? Ассалому алайкум, 25-ум лайк, админка. Ваалайкум басалом, хуш омадӣ, апаҷон, раҳмат барои лайк. Охи эфир бе шумо бо дига хела, бо ба шумо дига хела. Ёд кардамтона, мековамтона дар эфир. Дӯсто, илтимос, як дастгирӣ кунед, мега Хират. Сердца спонсор ҳаст, апаҷон? Не, сердца спонсор нестай. Сердца, Хират ё спонсор нестанд. Диловар айлаки ба саломсози, апаҷон. Апаҷон, мада клиде. Ҷаҳони тоҷикбача, чӣ доред, канал доред? Ссылкаш нест ку дар комментҳо. Не, не, вай спонсор нест. Анаи благодарная таҷичкай иҷадат. Апаҷон, мада бугу дастгирӣ кунед. Бале. Ҷавони тоҷикбача, ключ додум тона. Инаи парвози баландай, благодарная таҷичкай, алефия мои секретияй, таҷичка любит готовитай. Анаму чандтае ки дар аму чӣ мондагиам ку қати канали худам 10 таан. То мара кофтана ай ура бе ма я зан буков, ма худам мерам пешат. Мана я зан буков, ма худам мерам пешат. Не, ташаккури зиёд. 24 нафара, ягон кас дастгирӣ кунед. Ҳо, ҳамаш обуна шидем, дастгирошон мекунам, иншалло. Майла, раҳмат, раҳмат, апаҷон, бугу мара дастгирӣ куна. Ҷавони тоҷикбачаам ссылка мондеста. Дӯстои азиз, фақат як ссылка монде, дуюмша монде, бологиша удалить кунед. Инами хел, дӯстони азиз. Кайки духтар газак. Э, салом, дӯстон, кия кайки духтар газак? Зан нагӯ, ки чорнин мекунам. Ина чанд бор чорни кардагӣ меша ку. Мадина кошона дасто дарда набинад мега. Ҳо, чанд бор шуд, проверка мекунам, 10 спонсор ҳаст. Фаҳмо. 27-ум лайк, апаҷон. Амуро мегӯме, ки боша кайки духтаргазак. Салом алайк, созе, хубен, апаҷон? Парвиз Юсупов, шукронаи худомо, созем. Во алайкум басалом, хуш омадӣ, раҳмат. Мо созем, ай шумо пурсем, шумо чӣ хеле, чӣ ҳол доред, дар куҷое? Намихел, дӯстони азиз. И хирада ки гап задосад? Мадина лейк, салом ай Германия. Воалайкум басалом, хуш омадӣ. Алейкум аз Тоҷикистон. Кӯдакотон созанд? Фаризаҷони мо чӣ хеле? Шукронаи худо, созанд. Фаризаҷонам созай, ози ба қизиқ дар таи кондитсионер шишта мультфилм тамошо кардастам. Ман дар балкон дар гармӣ шишта бо шумо чақчақ кардастам. Ҳоли воям чӣ шавам, меоям. Хира номам нагир, илтимос, ҳамсинфҷон. Пари, саломи гарму ҷӯшон ай Тумен. Воалайкум басалом, ай Душанбе. Таҷичка, раҳмати худо, апаҷон. Гулам, видео партофтан гиред, дастгирӣ мекунем, иншаалло. Ҳамин чанд ма дидаистам, чанд подписчики мая ки мераванд ку, подписчикои ма, подписчикои вафодорам, намегирезам баъди чиям. Ҳамун конкурстон чӣ шид, апаҷон? Кадом конкурс мон? Ина конкурс мон рафтест ай Парвиз Юсупов. Айдина сар кардагем то рӯзи ҳаштума, ҳаштумда ҷамъбаст мекунем. Ина ссылка мондестиян, инамҷа таҷичка парвози баланд, таҷичка любит готовит. Анамиё ссылка мондестиям, дуромада обунаша, да видеошон лайк мон. Шинохтум так хола хола духтаре дори қурбонашам. Дилака мекаше ба духтарат ёр шавам. Апаҷон, нома наге, илтимос. Се конкурс иштирок дорам, ҳамаш беҳтарин рафтосад, алҳамдулиллоҳ. Ак шинохтум та кайк, кайк духтаргазак. Хай номта наге боша, намегирем. Парисози хуби мега, саломатӣ чӣ хеле, апаҷон? Меша, шукронаи худо, гаштем инҷо дар пойтахт. Номам чӣ хе, апаҷон? Номат мувофиқ будай дар ҳамо рафторои мекардагит. Благодарная таҷичка, ман шумода обуна шудам, акнун навбати шумо, мега ҷаҳони тоҷикбача. Хират ссылка мондестиян. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтум, як ссылка монде, дуюмша удалить кунед. Пари куҷо гурехтести, холи гизала шида? Хират привет. Кай ки духтаргазак мега ки хират привет. Намешад буги бишава апа обуна. Ак намедонам, ами касе ссылка мондеста, дӯстони азиз, ҳаматонда муроҷиат ки амиёда подписаться кунед, амиё ҳай ҳазор бигзаранд, як сообществошон ҳуй шава, баъд дига подписчикам дар кор нест, фақат ба соат ҷамъ мекунанд, аз шумо ҳеҷ намера, як подписаться, дастгирӣ тоҷики хумонай. Пари ай замин бигӣ. Икияй салом. Ҳамсинфам сози хуби, иншааллоҳ. Кадоме имрӯз обуна шавад, ҳатман пага ман мешавам, чунки мебардоранд моро. Илтимос, апаҷонам. Апа, ҳами канали мада бугӯ обуна шаванд. Дӯстони азиз, ҷаҳони тоҷикбачадам як обуна мешавем. Ман наметавонам бовар кари конкурс иштирок кунам. Шумо ай куҷоен, апаҷон? Мо дар Душанбеем, ай тарафаи Қурған. Апаҷон, модартон созанд, саломатишон, саломи мара расонем модарҷонда. Майла, ҳатман модарҷону моли дар чия? Хона рафт, хона, хонаи падарам рафт. Шумо куҷо даен? Мо дар Душанбе. Икай ки духтаргазак кияй? Ман обуна шудагӣ дар ҷаҳони тоҷикбача. Фаҳмо, дар амони Худованд бошед. Майлаш, додар, ссылката мемонди, ягон таи навомадагиш чишида мегирифт. Агар кор дошта бошӣ, майлаш, хуш омадӣ. Рафиқ генерал, чӯҷаҳом чӣ хеланд? О, чӯҷаҳо шукронаи худо созанд, дар таи кондитсионер шиштиянд, ман дар гармӣ шиштам. Хират амин шавед. Хират ссылка мондиян, дӯстони азиз, обуна шавед. Салом, Амин Қурбонов. Ва алайкум ба салом, хуш омадед. Хират хонад бусӯза ҳамсинф. Охи худат иҷа ҳасти ҳамсинф. Дар ҳамаи ҷо ҳасти ҳамсинф мега. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Ман як бор ҳаво чӣ хел чанд градус? Ҳаво намедонам, 60 градус гарм айда. Ман як даму спонсоро бупартом ссылкара. Кухня Оминаи Аиша, хуш омадед. Ва алайкум ба салом. 99 шудагӣ обуначиём ай саҳар я таш парид бо 99 шид. Иншаллоҳ мешавазе ба ҳазорам мерасед. Хонам бусӯза, куҷода зиндагӣ мекунам, забоната газ. Хай, худо нигаҳбонатон бошад. Иншалло, кор кардестам, апаҷон, бахшиш да. Майлаш, хуш омадӣ, додарҷон. Акаи Соле, фақат духтаротон чуҷа мегӣ, апаҷони мара гӯ чуҷа. Лайкора монем бугохе, дӯстои азиз. Лайкора монем. Куҷо парид? Кайк парида рафт. Мадина, апаҷон мара гул гӯен, апаҷони мара гул гӯен. О, дина гул гуфта буда, гуло барои духтарон гуфта, гуфтум ма барои ма чӣ гуфтум, ма чиюм гуфтум, кактус гуфт. Ма гули кактус будам ё гули садбарг? Апаҷон, чӣ хел соат ҷамъ кунем? Ҷавони тоҷикбача, эфир ку, додар, эфир буку, эфир буку, плейлисто табумон. Мистер ҳе, ҳаҳа, гули кактус. О, гули кактус мега. Хуш омадӣ, апаҷон Шафоат, ё Аллоҳ, ва алайкум басалом. Созен, хубен, саломатӣ созай, кору боро хубай? Апаҷон, чӣ хел эфир кунем, бо кадом программа? Агар дааму чи Play Market бисёрай ку чиё, мо ба я англисӣ мекардем, ҳозирам аввай ҳастаю, я англисӣ катим мекардем. Ҳозир боша, ба ҳамин чи худаш мекунем. Ҳама мекуна ку, мо кати мо накардем лекин. Апаҷони ту чуҷаи калонима, яъне ки биём мехаб кунем ки ҳоло ягон чи мегум де. Ютуб ҳами қашуқае ки намемона, и қак бой шави, сразу айра мезана. О, 35-ум лайк. Биги ҷонам, шукронаи Аллоҳ, ҳама хуб аст. Худованд ҳамавақт хуб бошад. Раҳмат барои лайк, апаҷон. И ё омӯхта шидан, то ягон падарка нагира, обуна намешаванд. Ё омӯхта шидан, то ягон падарка нагиранд, обуна намешаванд. Ҳами канали манам хабар гиред, дӯстон, мега кухня Омина Яиша. Апа, чӣ хел спонсор биёвем? Нафаҳмидам. Шумо каналтон чанд подписчик дора? Ҳози ягон чи бумон, як комментария бумон, ма дуромада обуна шавам. Чандта подписчик дорӣ? Кай каналта шикоидагӣ? Бале, рост, кани падарка. То падарка натиҳад, обуна намешаванд. Хай, блогер бисёр шуда, ба ё чӣ тамошобин кам шудагай. Шумо хубед, иншалло, ҳама хуб мешавад, ҷонам, фарзандо, модарҷон хуб аст, шукронаи Худо, ҳама созай, апаҷон. Гаштаем дами ватанҷон дар гармиякҳо. Благодарная таҷичка, ина як спонсори мо ссылка мондиянд. Дӯстони азиз, ҳатман дуромада обуна шавед. Чӣ дахтона нишон наметиҳед дар видео? Нишон метиҳед ку, нишон метиҳем ку, просто аку хеле бо завқум кадаеса берунора нишон бутем. Мама два син теҷ, салом алейк, апа ҷон, шумо дар куҷоем? Ва алайкум басалом, мама, мо дар Душанбе. Касе дастгирӣ кунад, дастгирӣ мекунам, мега. Ҳоли каналом мон 1000 шава, ба падарка метем. Лайкора монем бугӯ. Дӯстони азиз, касе лайка намонда, лайкҳоро мона, одамо ҷамъ шаванд. Акай Соле, не ки ҷавобои гизала метиҳ, ҳамиқа механдам. Номша маърифӣ мекардем программара. Ростша бугум, намедонам хеле номша. Ҳаминҷа кие ба программа чӣ мекуна? Эфир мекуна, бинависед ҳами додарда. Хоҳари меҳрубон, ссылкамона дар боло закрепить мешавад ё не? Наметавонам, рости гап. Апаҷон, шумо ҳам дам обуна шавед. Майла, як комментариямон дар ами видеои охиронгим, дар намо шортси мондагим чӣ мон, видеои калтакум дар як комментариямон ман дуромада обуна мешавам. Мадина, охири саволе ки блюда мара мета ҳамитари ҷавоб требоват мекунад. Охир ман надодам, ман савола хондум. Як ключ тиен, апаҷон. Ключтон додум. Анами ҳар бега ҳамин соат 5 гузашт, дига шамол сар мешавад дар Тоҷикистон. Чӣ хеле ки шамоли гармако сар мешавад. Ключ додум то на. Дар бораи худ маълумоти пурра диҳед. Ман подписчики нав. Пари, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Ному Манижа, 27 сола, соҳиби 4 фарзанд, шукронаи Худо. Шавҳарам дамиҷа фақат дастгирӣ мекунама. Хоҳарҷон, шумо беҳтарин зану беҳтарин модари ҷонам. Ман аз ҳама бештар танҳо канали шуморо тамошо мекунам. Раҳмати Аллоҳ бар шумо, апаҷон, шафоат ёди Худо. Ман шуморо набинем як-ду рӯз бизгара комментариятона мепурсим, то нако куҷода будем. Алло, ассалом, шумо ма Кӯлобда бозорда дидум. Чо мекардед? Ма триал харидеса будем. Марияна, ваалайкум басалом, хуш омадӣ. Ма то ами ғота 27 сол шида бошам, ма 27 сола шида бошам, ма Кӯлоба надидам озе. Ягон каса мада монанд кардед. Ма Кӯлоба дидагӣ нестам, даже намедонам дар кадом тарафай. Насиб боша шаварам биёе, ба мерем тамошо. Ма Кӯлоба надидам, намедонам рости гап. Раҳмат барои кулуч, саломат бошед, раҳмат. Ин шамол барои зимистон аст, ҷонам. Имсол зимистон сахт аст. Фаҳмо. Раҳим 03, ассалому алайкум. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Рафиқ генерал, ба мара як зан ёв ки ёрдамчи худат шава. Алло, Марияна, ҷавобта додум. Шавҳари азизам Солеҳ Ҷураев, ягон зан намеёвам, худам бас омада ёрдамчӣ дар кор нест. Духтараком шукронаи Худо калон шудест, яъне ёрдамчии худашон. Шафоат апаҷони гулам, рост мегӯед, беҳтарин зананд апай Блюда. Ман даст додам инҳо да, машалло, баракат ёбанд. Раҳмати калон, Мадина хоҳарҷон. Ман ҳамаи видеоҳотона тамошо мекунам. Раҳмати калон, кухня Омина и Аиша, раҳмати калон. Набудам ҷонам, бегаҳӣ нонакҳои очаҷон овардагиро дидам, аммо монда шудагӣ будам, коммент нанавистам ҷонам. Фаҳмо. Раҳмати калон. Акай Солеҳ бо қаҳроша наёр. Акай Солеҳ муна бугӯ меёвум тона. Модари тоҷик теҷе, аму шӯи худта зан додам, биги мо шомона зан наметем. Дилои мо ранги дилои худат кишо нестай. Ассалому алайкум, хубен созен ҳамагитон, мегӯяд модари тоҷик теҷе. Нами одама бихпед. Дина я чорта таъриф карда будем. И ку ай беҳунариша дар шушзан метия. Фақат ноноша месӯзона. Барои мо вида шушзан метия. Модари тоҷик, охи чит бугум ба и дили кишотун, мега. Модари тоҷик, апаҷон, як хизмат кун, барака ёбен. Мадинаҷон, ман сахтию зорию зиндагиро сахт дидам, аммо бо ин ховарҷон беҳтарин надидам. Чӣ дар кор ин хел гапҳо ёфтиш? Шӯхӣ мекунем, апаҷонам шӯхиро мебардора, барои мо мегӯм ку и ай беҳунариша дар шушзан додеста ки я ёрдамчӣ бишава. Охи ман худам ҳунар дорум, мада ёрдамчӣ дар кор нест. Тоҷик бача обуна шиду, мега Раҳим 03. Инам хел дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Спонсорҳои мо чӣ хеле ки гуфтум, илтимос, подписаться кунед, чона баъди конкурс подписаться накунед, дастгирӣ кунед, хурсанд мешаванд. Ва ё номеро мамонум, апаҷон. Ҳоз вай шӯй худаш да зан биёва, зан наёфтада шӯш. Барои муҳоҷиро як дуои хушрӯ кунед. Худоҷон ҳамаи муҳоҷироро ба ватан баргардона, ба пеши падару модар, ёру бародар, дар ҳамин ватани зебои хушрӯи худмон хандида бигарданд. Омин. Обуна шавед, бегаи эфирай ба 10 канал дастгиритон мекунам. Мега ваҳ, модар шуша зан нею худушта хизматгор кофтеста будай. Салом созе ва ҷон созе. Мавзуна, хуш омадӣ. Шукронаи худо, мо созем, ай шумо пурсем, созем, хубе. Як галучопак боша, ақлаш ҳарчида нагира ганияте. Инам як галучочак боша, мега ки хеле ягон одами хеле шустрина намегира ин модар. Солеҳҷон, додари апа, ягон зани бо гурда намехоҳад нони путунша нисмакна. Солеҳҷон, ҷаҳонда мисли и ховари гули ман нест. Худо дод акамона. Ганият кардан бигардумша. Абуло, Абуло, модари ҷун ҳамин ҷае мега. Номерои ҷаҳон. Обуна шавед, мега сердце не плачь, бега ба 10 каналу дастгирӣ мекунем. Мега раҳмат, апаҷон, садсола шавед, илоҳим, омин, омин. Салом, апа, ман ҳайронам, чӣ ба мардако бо зан меган? Ваалайкум басалом, Лола Турсунова, хуш омадӣ. Барое ки айҳавасшона. Очаҷони Фариза, ман хонаи Дилия Теҷа келинмон рафта будам, барои ҳамин монда шидам. Фаҳмо, вай ман видеоша дидам, гуфт маърака доштем, гуфт. Фаҳмо. Ещё раз, Манижаҷон, раҳмат барои поддержка кардантон, саломат бошед. Раҳмат шумо да, апаи Алфия. Тоба ме, ин қадар одам монанд мешидай ку, бо кӯдакои калонтон ам бидан мумкин монанд кардам, и хеле меша одамда. Намедонам, ба ростӣ ки ман нарафтагим ягон бор кудо Марияна. Намедонам, хай чӣ хеле ки бо ранги кӯдакои ман ака иш намедонам. Язнамулло, рост хонатон роиш мекунам, номер дар кор нест. Хапако тарсед. Модар, апаҷон, ҳози утари зан нест, бефоида наков. Ҳози хапако бало. Бале, ҳамиҷаем, Абдулло. Худо касера мезана, кати зани якум дар хонаи хундош зиндагӣ мекунад. Ассалому алайкум, Анижаҷон. Сози хуби оилатон ҳамакаса созанд? Шукронаи худо, созем, таҷичка. Шумо созен, хубе? Модарҷон, раҳмат, мега. Кор надорӣ, модар бемеҳр шидӣ. Зебоҷон, хубен, мега. Очаҷон, амиҷами? Не, рафтан, дина рафтан. Хатлон 01, ваалайкум басалом, хуш омадед. Необычный ребёнок, салом, апаҷон, ваалайкум басалом, созен, хубен, бачаҷонтон созанд? Раҳмат, апай Шафоатҷон, шумо аз шумо пурсам, мега. Яке ҳамиҷа ягон кас ҳаст шавҳар мекардагӣ ку, бинависен. Иҷа ҳамаш шудоранд. Киҷо шавҳар мекоӣ? Иҷа занкоӣ омади эфирима. Ина ман худам ҳастам, баса. Ассалому алайкум, апаҷон, хубен, кӯдакотон созанд? Марҳабо, Расулова, ваалайкум ассалом, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Шукронаи худо, мо созем, аз шумо пурсем. Абдулло, бемеҳр нестим ку. Сердце не плачь, обуна шавед, бегаҳ эфирда ба 10 канал дастгиритон мекунам, мега. Аллоҳ ҳамаро ба як бахту тахт, зиндагии ором, фарзандои солим пир кунад. Омин. Рост гуфтед, апаҷон. Дӯстони азиз, 47 нафарем, 36-та лайк. Касе ки лайка намонда, дӯстони азиз, аз хотириш биромада, лайка монед, одам бисёр шавад, суҳбат гарму ҷӯшон мешавад. Идам апаҷон, шуморо чӣ хел связь да буром? Необычный ребёнок, хоҳарҷон, дар сообщество биби, чӣ номер мондагиам пешаи конкурс номер мондагиам нависед, номерои шавҳармай, номеротонро метия, гап мезанам катикан. Солеҳ, чум чӣ нанавис. Акаҷон, зани зебои тоҷик шумо ба бо чӣ ба зан мегӯен? Ҳама келин ковӣ аку. Сердце не плачь, ссылка мондиян, обуна шавед, бега ба 10 канал обунатон мешиде. Алҳамдулилло, шукронаи Худо, созем. Худо ҳама вақт соз боши. Марҳабо, хоҳарҷон. Соле додарҷон, очаҷони ма 15 сол маъюб буд. Падарам зани ду-се зан додем, занош биромадан наистоданд. Баъд модарам гуфт падарма, ки и дафъа хонаю дар кун, кати занат зиндагӣ кун, мора ғам натеҳ. Омин, рост. Ҳози апаҷон ба 10 канал 10-та лайк мемонам. Раҳмати калон, сердце не плачь. Язна ака, навбати келинковӣ. Хорошо, апаҷон. Апаҷон, ҳами канали мара сообщество мекунед? Ҷавони тоҷикбача. Иншолло, ки мекунам. Ман ҳеҷ кара намекунам, намегӯм. Барое ки ҳозир одам бисёра, бисёриёро ваъда додагиюм. Ҳоло бисёран, ҳар рӯз ду одама мондаистам. Бисёран одамо бо ин спонсором кати, барои ҳамо агар бикунанд, дертарак мекунам. Ҷаҳони тоҷикбача. Биё тез акида бачат келинкҳо. 38-ум лайк мондум, апаҷон, раҳмат, марҳабо. Илтимос, апаҷон. Ман чор фарзандра ба чоғу по расондум. Хонаю дар, мошин, келин, зиндагӣ ширин бедуни мардак. Ҳоло Худоро шукр, ки дар Москва кору фаъолият дорум, мегӯяд ин апаҷон. Мо шафоат ёди Аллоҳ. Мусулманка мама таҷичка, хуш омадед. Ва алайкум басалом. Ҳозир навбати ма ҳай зангирӣ, баъд ӯ ба келинковӣ. Машина миллион. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ, хоҳарҷон, сози, хубӣ? Муҳаммад сто таҳаёт Муҳаммад Стито. Алайкум салом. 38-ум, 39-ум лайка мондум. Хуш омад, раҳмати калон барои лайк, Лола. Раҳмат, ки ҳамаи комментариҳоро мехонед, як хел блогерон намехонанд. Ҳама намедонам, ман фақат мехонам. Ба дӯстонатон тавсия тиед, апаҷон, ба мо низ обуна шавед. Дӯстони азиз, анами апамон, анами хоҳармон необычный ребёнок барои ба фарзандша чӣ хел табобат кардагиай, чӣ гуна ҳамаша гуфтагиай, дуромада ноумед нашавед ва ҳами влогҳои хоҳарҷонон дуромада дастгирӣ кунедша, хеле хурсанд мешавад. Чақчақ кардаам гиред, ман нонои сӯхтагима ба ҷо кунам, я дута созша монум, бега мардак меоя. Тӯй дорем чӣ, бега ки мардакат биёя. Сӯхтагиҳоша ба ҷо ку, насӯхтагиҳоша мон, бугӯй на. Ҳами канали мама таҷичкара чӣ хел номероша биёвум, ба модарама бисёр лозим аст. Диликафуд, хуш омадӣ. Дер кардӣ ку? Аку бо ключ дода нашидест, аку ягон чи дига. Душанбе Сити, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. 40-ум лайк, апаҷон, раҳмат. Модари тоҷик. Ҳоло кади зани дуюмаш аст, лекин як нохуни раҳматӣ очаҷонум намебурояд. Хонаю дари алоҳида дорад, аммо моро дар погаҳи дарш роҳ наметиҳад. Чашми ноилон дорад, бовар кунед. Хай, Худо маро сабр бития, ба як зан пир кунам. Модар салом, сози, хуби, ҳасти? Ҳаминҷо одам мега, ина ҳама модарро мешиноса, айрӯе ки шуша зан метия. Я апаҷон, мада ключ нест ку, ключ дода нашидест. Боз ин аку як кӯшиш кунам, аку бо ключ битем. Делекапфуд, ключ додум тона. Мусулманка, додум. Акай Соле, ба фикрам, ҳами апаҷони мара мековоне, дилаш оташ гирифт, монуш настроение-ёш соз беста. Ҳами каналда айбари боло гузаред, дӯстон. Ҳами канали благодарная таҷичкада айбари боло гузаред, бишинед, лайкҳоро монед, дӯстони азиз. Модный сезон, 43-юм лайк. Ассалому алайкум всем чату. Ҳамада дар чат салом мегӯянд. Модный сезон, хуш омадӣ. Салом алейк аз ғарибӣ ба ҳама. Ва алайкум ассалом, Одил Воҳидов, хуш омадед. Ҳозир ҳамамон ҳар гап мегем, мекушаш эфира. Модари тоҷик, ба омиди интернет нонота сӯзонден. Не, вай худаш ҳамин фақат ноноша месӯзонад. Ман ҳамун нонои сӯхтагиш вайда обуна шида будам. Як рӯз гуфт, ки инам хеле ҳунареш ки надора. Гуфтам, и чӣ ҳунар дошта бошам? Медурам, ки нонсӯзонӣ будай. Рост гуфтед, дугонаҷон. Кошона бо реклама омадам. Хуш омадӣ, дугонаҷон. Касе ба реклама меоя, хушам меоя, бо як бори дига аз сар биёя, рекламаоша тамошо кунед. Дӯстони азиз, ҳамин видеома рекламаоша нагзаронед, аз шумо як дастгирӣ ба мо мешавад. Ва алайкум салом, Душанбе суди хуби сози ҷонам мегам. Мадинаҷон, касе гурдаи эфир гӯшкарданӣ надора, эфир надуроя, ҷонам садкатон. Модари ягонта зан ёфти, шавҳарта. Алефия ҳома фақат месӯзонку. Ин модар рекорд кард охи, итари кора кӣ мекуна, популярный меша ба и дили кушодушо. Апаҷон, номерҳои молодая мама таҷичкара номероша чӣ хел биёвем, ай шумо хоҳиш. Дӯстони азиз, касе молодая мама таҷичкара дошта боша, номероша моне, ҳаминҷа дар кор буда. Ба фикрам, ки мада ҳама эфир будагиҳо ҳастанд, кадоме набоша, шава манам меша, мега. Админка туи калон дорем. О, админка хони мода туи калон шӯи мода зан меёфтян. Ина фақат месӯзона. О, фақат месӯзона. Кадоме обуна шава, обуна мешаванд. Дастгирӣ якдигармон дар корай. Бале, рост гуфти, мусулманка мама таҷичка. Соз, раҳмат, модар, шумо созен, кӯдако соз мегӯянд. И ховари ман шери бо гурда аст, барои иқа уқа гап ҳеҷ гоҳ хафам намешавад, ин нахоҳад шуд, ҷонам. Бале, рост гуфтед, ман хафа намешавам. Мусулманка созен, хубем, фарзандо хуб ҳастанд, апаҷон. Модартон нағз шудми? Суми каленга ҷамъ дорум ҳози, охи келин гирӣ қиин. Ба модарам лозим аст, апаҷоно, акаҷоно, мегӯям. Дӯстони азиз, касе молодая мамара дошта бошад, ҳаминҷа мона. Ҳамон худаш дора будро, чи аму сообществоаш будро, тоҷикбача ҳастай да аму чи сообществои худаш номерош. Холаи Шафоат созен, хубен, мега. Машина миллион. Модар кати молодая мама таҷичка рекорди ютуба задан. Молодая мама таҷичка дар комментарияш навистагиай, дро меёбиша. О, ҳастай, худаш ҳамуро мегӯм ку, ҳастай вай дар сообществоаш, дар комментариёш номерош ҳастай. Сити, шукронаи худо, созем, мегам. Машина ҷон, шукри Аллоҳ, хубем, нағзем, шумо хубем, ховари гулам, мега Шафоат ёди Аллоҳ. Ҷаҳони тоҷикбача, майли, апаҷон, раҳмат, саломат бошед. Ҳа, дар сообществош ҳаст номерои Саидабону. Бале, ҳастай, дар номерои Саидабону ҳастай. Барои сообщество касе да дар кора, касе ки реклама дар кора, менависанша. Алҳамдулилло, созе, мегам. Амина, не, дугонаҷон, рӯз то рӯз вазмин шудастаю, мада намега, ҳамсояҳомон гуфтестайма. Мусулманка мама таҷичка, модартон дар куҷое? Дар ами Тоҷикистонай? Тоҷикистонда беҳад ами касалиҳо паҳн шудагия, бисёр шудагия муқаки. Шафоат апаҷони гулам, гапи мара нотуғрӣ фаҳмидед шумо. Салом алейк, созен, апа. Сафар Сафаров, хуш омадӣ. Ва алайкум ассалом. Шукронаи худо, мо созем, ай шумо пурсем. Машинаҷон, ҳамеша хуб бошед. Апаи Мадина, и зани ма як таҳай, медонед, ки ман шӯхӣ мекунам. Ака, агар принсесса қандӣ биёям, ман ира ба ӯ алиш намекунам. Оҳо, бо кадом блогер чӣ бироварданиай? Ҳо, админ дар Тоҷикистонанд. О, дар Тоҷикистон касалӣ беҳад бисёр шудагия. Ин касалӣ чӣ хеле мегира, гоҳ каса вазбин мегира, гоҳ каса мегира. Инами очаи ма як моҳ шид, соз намешавад. Инаи рӯз мега қасозум, пага бо то бегаҳа меса, бо бега бо чӣ меша, температура мекуна, чӣ меша, беқувват мешавам, хеле соз сар наметиҳашона. Раҳмат холаҷон, мега машина. Салом алейк, Мусо Назриев, хуш омадӣ. Ва алайкум вассалом. Машалло, беҳтарин акаҷон. Язна молодец будед. О, машалло, шумо яктаи дохи Манижа. Инамара ба принсесса алиш намекардай. Апаҷон, ба 10 канал обуна шидам. Дар эфири дар видеои гузашта 10-та лайк мондам. Раҳмати калон, додарҷон, саломат бошӣ. Мадинаҷон, ман шуморо фаҳмидам. Як каса як-ду гап гуфтам, тез хафа шуд. Барои ҳамин гуфтам ҷону ҷигарам. Модартон рафт қишлоқ, апаҷон? О, бале, рафт. Вай рости гап, хонамона ҳеҷ ка набуд дар хона. Қишлоқ бо чӣ хеле бачакҳои шух бисёранд. Ҷӯрои додарам бисёр медурӯянд ҳавлимон. Барои мо шида рафт, даромон ҳуяй фақат барои мо. Вай додари ма ҷо пайдо шуда баха. Ва алайкум вассалом, хушомадӣ, додарҷон. Сози хубӣ? Обуна шавед, бега эфирда ба 10 канал дастгиритон мекунам, мега сердца не плачь, ссылка мондиян. Мадинаҷон, иқа кӯашда зиқ нашавед. Ҳарчи сребеста ғам набош. Апаҷон Мошафоат мега Мадинаҷон, зиқ нашаи қауқашта. Админкаҷон, модари ман ду бор шудан. Охир чӣ хеле уколе кардиян, давлениш задай, дилаш чӣ қидаст, нафасаш гирифтестай. Дуо кунед, ночаҷони ман соз шавад. Худоҷон, ҳама модаро соз шава. Ҳо, ҳамин чӣ ба давлени мегира, укол кунанд накунанд, давлени баланд мешида. Лайкора монед, дӯстони азиз. Апашкаҷон, дига сози як меша, шукронаи худо, созем. Шумо каналтон рафтед, чӣ кор кардед, дига наметавонед. Чӣ хел шухошонда зан метан ма? Чӣ хел шуошонда зан метан? Ма дар шунавидани ҳамин гап зиқ мешавам. Тоба, худо нишон натия ранги лаҳзаҳои гуворо. Гулбибӣ аптека мерам, мега заҳр дорен, гирифта хӯрам, ки хоб дидам, ки дар ӯ дунё мардакам тӯй дора, равам. Обуна шавед, сердца 10 кати биё. Обуна шудам, сердца 10 кати биё. Благодарна таҷичка. И додармон ҳар бега уҷода бегаи Москвада, уҷода мода шавай чӣ мекуна, эфир мекуна, будрӯи дастгирӣ мекунатона. Аллоҳ шифо тия, омин, омин. Соз бошед ҳамеша. Раҳмат, додарҷон. Апаҷон, ҳамин ма лагмани хушрӯ карден, гуфтум очаи макадай, ҳамин қафоридум ки ҳамин қа лагмани хушрӯ. Ман ҳамун лагманҳои оча ман дӯст медорам, ки барои ҳамун омад, гуфтум биё я лагман ку. Ҳама чиша тайёр мекунаму худо накем тунуку. Кӣ медона раҳи Узбакистон рӯз шудагиш неми? Рости гап намедонам, дар ами интернет гуфтан наёедута дурӯғаямаш. Додари ҷон Солеҳ, беҳтаринора беҳтарин наш аз ин Манижаҷони гулам. Ман ҳамеша дуогӯи модарам, ки сари сағираро сила кардӣ, дари ҷаннат кушодам. Раҳмати худо бар шумо, шафоат ёди Аллоҳ, апаҷон. Ҳатман миём. Салом алейк, апаҷон. Шокиров Аюбҷон, хуш омадед. Ва алайкум вассалом. Созен, хубен? Салом, апаҷон, чӣ хел шумо, кӯдакотон созанд? Шукронаи худо, созем. Дима Мергандов. Дӯстони азиз, касе ки лайка намондай, лайка монед, ай боло гузаред, саволотон бошад нависед, ман ҷавоб дода мегирам. Амина, рӯз не, 3 рӯз пеш холабачам омад. Вай 100 подписчик шуде. Табрик, ози худоҷон ба 1000 расӣ. Ина таҷичка любит готовить, апаҷонмон хеле хӯрокҳои бамазза дорад, ссылкаша монданд, ромада обуна шавед. И спонсори конкурси мо аст. Далерҷон, салом апаҷон. Ва алайкум вассалом, хуш омадӣ, Далерҷон. Сози хубӣ? Сердца не плачь шудам обуна бо комменташ. Марҳамат, навбати шумо. Мусулманка мама таҷичка. Иншолло ки мешаванд шумотам ва ё ҳам дастгирӣ мекунанд. Додармон бисёр меоянд, мада комментария менависанд. Салом, апа, ман як савол дорам. Акай Солеҳ дар куҷо ҳай? Ва алайкум ассалом, ага-мага, хуш омадӣ. Акай Солеҳ дар инами эфирай. Ягон савол доштӣ, марҳамат, бинавис. Апаҷон, шумо дар ҷои хоҳарҷон мешӣ, ба фикрам. Мо дар Душанбе, мо даҳумба мепарем, роҳи сафед. Низомов нет. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, хуш омадед. Марҳамат, лайки эфира монед, то ки одамо бисёр шаванд. Зангир буд, ёфтенш зан? Не, ӯ ай чанд вақт ай зангир айнекем зан намеоемша. Ха, худаш биёва, намедонам, ай мо ба ҷои намеоемша. Ҳе, як кас намега, дастгирии якдигара бошем, пеш мерем, итари ягон кас пеш намерава. Бале, дӯстони азиз, дастгирии якдигара бошем, ба пеш мерем, барое ки мо хумон хумонро дастгирӣ накунем, лавзи хумонро хумон нафаҳмем, дигарон моро намефаҳманд. Бидроям, я лайк, комментария мемонанд, моро тамошо намекунанд, ай ваё фоида нест. Барои ҳамун подписчики воқеӣ бошед, подписчики ҳамавақт дастгирӣ мекардагӣ бошед. Раҳмат, апаҷон, шумо созед. Ҷиянҷоном ма созан, апаҷон, шукронаи худо, ҳамаш созан. Ҳама каса созакан, хубакен, мега Нозимов, Низомов. Бахшиш, номи кадометара хато хонду. Амина, чанд сум билет қиматай? Парӣ мега. И ховари ман беҳтарин аст, ки сухани хуб хуб аст, ки беҳ аз сата тангаю тилло. 63-юм лайк ҷон айма. Раҳмати калон барои 63-юм лайк, не ки омада 62-то нишон додастем. Беҳтарин канал, апаҷон, барори кор шумода, апаҷон, раҳмати калон. Як ключ бите, канал доред, Низомов? Салом, Самир Насир, салом. Шумо аин шавҳартон чанд кӯдак доред? Аи шавҳарам як кӯдак дорам. Влог кардагиам, ҳамаша гуфтагиам. Дӯстони азиз, касе ки дар бораи ман маълумот гирифтан мехоҳад, пурра аввал то охира влогҳои ман ҳастай, дар бораи шавҳарам, дар бораи фарзандом, ҳамаш ҳастай. Ҳо, апаҷон, рост мегӯед. Апаҷон, хонаи худатон ё снимать кардагӣ? Ман зан ҳастам. Хоҳарҷон, хонаи снимать кардагим, квартирантем. Ҳамар дастгирӣ мекунам, касе шава бо мероя, ба фикрам. Не, намеброя, Ютуб худаш тоза мекунад. Апаҷон, гап задум, раҳмат барои шумо, саломат бошед. Хосият Рашидова, хушомадед. Хай, худо нигаҳбон боша, апаҷон, ба кулли мардум. Хуш омадед. Влогҳои оилавӣ, салом. Ваалайкум ассалом, хуш омадед. Хай, паноҳ бар худо. Хуш омадед, машина миллион, ба ҳама, ба ҳама салом мега влогҳои оилавӣ. Не, панҷ кас 56 000 гирифтем. Қимат ҳозирам 11 ҳазорӣ, 11 200 ғалтидаида. Бале, се вагон канал дорум. Созен, хубен. Ключ ай Тошкан мепарен, Аминаҷон, манда ключ те. Ҳо, Намангон ба. Салом, Манижа Шаҳноз, салом, Манижахон, ман подписаи шумо, ҳамаи видеотон зур, бесаброна навороша интизор, ба шумо муваффақият. Раҳмат, апаи Шаҳноза. Ключ медонед, дӯстои азиз, ключ чӣ хел дода мешавад? Як хушуш биёем, дода мешавад, як хушуш наёяд, не. Барои мо кадомета дертар ключ додум, хафа нашавед. Марҳамат, саволотонро навистан бигиред. Нашидест ай влоги оилавӣ, Низомов. Э воя, ин мардум то аҷиқ маҷиқи зиндагии мардума мепурса. Э тобаи, мардуми мо ин қадар беақл. Раҳмат. Ҳо, ду одами калон, се бача. Акаҷон Селоҷон, ина дуромад, барори кор. Нури Галиев, бигилай кора, раҳмат. Нашидесай ключ дода. Мара тен ключ. Нашидест охи ключ дода, ключ бишава метимтона. И ключ додан я проблема шида. Далерҷон ки дуромад? Дуромаду мега ягон каса будро гуфта буди эфир. Ё худа дуромадӣ мега, худа дидай. Номада дидай та чӣ хелеки. Влогҳои оилавӣ ключ додумтона. Агар не қулф битен. Хуш омадӣ дугона, ва алайкум вассалом, ключ додумта. Хират гирифтай ключ ороми, ҳа? Ҳамихал ключ знак шава меёвум. Ҳоли рекламаш рафтеста. Раҳмат дугонаҷон. Саломат бошед. Фақат ки як ссылка монде, дуюмгиша монданда бологиша удалить кунед дӯстони азиз. Салом ба ҳама. Ва алайкум вассалом. Хуш омадӣ апаҷон, садоқат созен, хубен, саломатиҳо созан. Касе дастгирӣ кунад, дастгирӣ мекунам, мега кухня Омина Яиша. 67 лайк. Раҳмат дугонаҷон барои лайк. Тез тез обуна шавед дӯсто. Остане тез тез будай. Вау, маву ту ҳамаи ҷода ҳастем, мега. Свети ховарҷонам хубен, тенҷам, хуш омадед, мега. 68 лайк аз ман. Раҳмат апаҷон барои лайк. Ҳо не, як подписчик ҷамъ намешава. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Касе лайка намонда, лайки эфира мона. Раҳмат барои омаданотон. Намедонам эфири ма чанд соат шида. Як соат шид, нашид, намедонам. Барои ки мада 48 нишон додаиста буда, аввал то ҳозир ҳамун 48 нишон додаистада. Бозӣ сар шуд, ми и чӣ ҳозир дуромадам. Ҳо, бозӣ сар шидагия. Дина видеоша мондагим дуромада, спонсорро да обуна бишав, комментария бимоншона. Рӯзи 8 ҷамъбаст мекунем. Алайкат ба салом апаҷон, садоқат хубен, тенҷен, хуш омадед, мега. Адиба салом, обуна шавед, илтимос, мега. Ҷавони тоҷикбача, додарҷон, илтимос, як ссылка монди, бологиша удалить кун. Агар не ключта мегирам. Обуна шудагӣ ба шумо чӣ кор кунем? Одамое ки спонсорро обуна мешавед, чиёшона тамошо мекунед. Хайр, манижа, влогҳои навро интизорам. Майлаш, хуш омадед, Пари. Ҳамин каналда обуна шавед. Ҳамин подписчик уқа зарур нест, то соатот буд шидана. Ро соато ҳамиқа душворай ҷамъ карданаш, дӯстои азиз. Хай ё завқ хедесан. Шафоатҷон, шумо нағз, бачаҳо нағз шуданд, мега. Апаҷон, ман бам ключ тен. Ана ки бо яй қа намеша ключ дода. Як комментария дига поён бинависед, бешини ребёнок. Мешавад, мераванд, набошен, наравен. Тоба. Бовар кунед, хоҳарҷон, ҳар боре шуморо тамошо мекунам, мефорам, мо ҳам як зан ай ғарибӣ барои духтаратон. Раҳмат Нурик хоҳарҷон. Адиба, хайр, рӯзи хуш. Хуш омадӣ, Адиба. Хайр барои ҳаматон, барори суҳбат. Ман ай қафои корам буроям. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонатон бошад. Хуш омадед, Шафоат ёди Аллоҳ, апаҷон. Раҳмат барои дастгириятон. Апаи Шафоатҷон соз, раҳмат. Ман апаҷон. Яй қабул намешад ключ дода, дӯстони азиз, барои ҳамо я нашид бо хеле намеша ключ дода. Салом дӯстон, Исмати Ислом, хуш омадӣ. Ассалому алайкум. Созен хубен занои меҳрубон мега звёзда тж. Мон эфир ақаллан 2 соат беста ягон сум кор куна. Буромада дуромада ҳам мегирад бас сум кор мекунад. Раҳмат апаҷони садоқа, шукронаи Аллоҳ хеле хубам, зебо, осон ва зебо. Салом ба ҳама. Ман нав омадам. Чӣ гапай? Нурик занакам гуфт ку? Мая занагаи ғарибӣ гуфт. Апаҷон, чанд вақт шуд каналтона? Мо охири ноябр шикоидагием. Необычный ребёнок. Охири ноябр шикоидем, не ки мо ами конкурсода иштирок кардем. Ӯ вақт вақте ки мо иштирок мекардем, то ами 1 июна ҳама соз буд. Чӣ мешид? Подписчик меомад, просмотрам меомад. Не ки мо зинда мешад, чӣ хеле ки Ютуб сахти бад қабидагия боя бора. Свети ҷонам раҳмат, мо хубем, шумо хубе, иншаалло хуб бошем. Ман аввал фикри соатома намекардам. Ман я 2 моҳ фикр накардагим, ба кардагим. Салом алейк апа, имрӯз ягон видео мепартоед? Алейкум ассалом, хуш омадӣ хоҳарҷон. Ҳо, бале, як видео мепартом. Апашка, ман нав обуна шудам, интизорам тра апашка. Майлаш додар. Акамая зан да ғарибӣ, занакай мардакай серавно рашк меояд. Нонтон мардакай шуи мара рашкш када мегира. Салом Рамиз. Ва алейкум басалом. Воҳ бача. Салом алейк Ёқуб холбобой. Ва алейкум басалом. Амай Нурик обуна шав. Худо як аз бинависа рашк мекунӣ, бо зан мегирам, меги ба мара рашкум накунам. Каналҳои фурӯшии реклама, канал соати Ютуб ва подписчик ҷамъ кардан WhatsApp. Марҳамат, касе соатша ҷамъ кардани на WhatsApp чанд рубли ҷамъ мекунӣ? Низомо сурати лаб мондагӣ ҳамун ба рашк кардан. Оҳ, апа, ман дилмонда шудам аллакай. Ай, мо ҳар рӯзе меоям, мерам, мо конкурсот иштирок мекардем, 300 одам меомад, 100-таш мерафт. Як рӯзда, як ҳафтада 300 одам меомад, як рӯзда 100 одам мерафт. Мухалифашда зиқ шидан дар кор нест. Яқубов, хуш омадед. Салому алейкум. Ва алейкум басалом, додар Расул, хуш омадӣ. Сози хубӣ, Муҳаммадҷон созай, хоҳари ма чӣ хелай созан, хубанд? Шаҳбоз, Шаҳбоз, салом апаҷон, созем, шукронаи Худо созем, Шаҳбоз. Шумо созем, хубе? Алейкум салом. Лайкора монен, дӯстони азиз. Шумо дар куҷо? Мо дар Душанбе. Латипов созем, фарзандо созанд. Шаҳбоз, Шаҳбоз, обуна шав. Майлаш ака, дигар наменависум, бовар кун, ман зан ҳастам. Не бинавис хоҳарҷон, вай аки шуда охия рашк када. Алҳамдулилла созем, ҳамаш созанд, шумо созем, апа, шукронаи Худо созем. Нурик апаҷон обуна шавед, мега хиратиҷи. Апаи Свети, алҳамдулилла созем, шумо созем, хубен, мега Расул Латипов. Шукронаи Алло морам созем. Шӯхӣ менам апаи Нурик, ман фаҳмидим ки шумо зан ҳастед. Ин шавҳари ман шӯхам аст, фақат шӯхӣ мекунам. Ӯ дафъа я занагам хеле нависта буд, мегӯяд кия Нури сурати лав ба рашк кардан навистан гиред. Нурик апаҷон обуна шавед. Апаи Светӣ ҳатман мерасонум. Салом ба кулли мардуми мусалмон созен, тенҷен, фаризара айтани ма мач бикунен. Майлаш ҳатман. Солеҳ салом 38 одаму 70 лайк браво. Хуш омадед. Э ман рашкам накардам иҷа ҳама медонад ки ту шуд дорӣ шуд ба ҳамин ҷай. Гап нестай зинда бошед ҳама вақт. Шухай шухай шавари ма дӯстони азиз ягон чи гуфт хафа нашед. 41 лайк. Раҳмат барои 41 лайк. Апай админка сообществатон чанд сумай? Сообществамон ба учратай дадарҷон бепулай неки. Барои шиносо бепулай. Куя дастгирӣ кунед мега блоки оилавӣ. Чиёто мебинам. Язнаи соле обуна шавед. Апай админка калидтон чанд сумай? Калид мо ина шидаге ку як аз дигам клид пурсидеса буд. Ки клид гуфтеса буд куйс бро шид клид дода. Рафт чувода. Подписаться коммент монен сообщество бо 10 канал. Дӯстони азиз хеле шид гап задестем. Ҳама каса хуш омадед. Раҳмат барои дастгириётон. Латипов 200 рубл. Ключ 200 рубл. Сообщество 500, реклама 300, общий 1000 рубл да. Пули ютуба нагирифтӣ? Не, ҳозир нагирифтам. Ҳафтоду чорум лайк. Раҳмат барои лайк. Касе дастгирӣ кунад, дастгирӣ мекунам. Кухня Амина и Оиша мега. Акаи Расулда ключа 500 рубл фурӯш. Апа зур гап мезанед. Раҳмат Лола. Салам алейк. Садои ҷавонӣ хуш омадӣ дода. Дар шиносо қиматтаракая ключ қатъи сообщество. Бегуноҳ бепул. Ключ неста ачаҷон. Айма хоҳарҷон раҳмат. Ключ ҳастаи дертарак меша, яке яке намеша ключ дода. Пулаки подписчик кида мефура. Э вое марам эфир кунам ягон одам меомада боша. Меоя иншолло. Апай админка 2 соат пас примера дорум сообщество намекунен. Примератона? Мебинем додарҷон мекунам. СМС-та метиям ключ ошина. Сумта метиям ключ шона бите. Соатои ма дар замин задагиай. Чандай соатот? Ҳо кае ки сар шава бас соб монед, агар заҳмат нашавад. Майлаш додарҷон. Соатҳои ма дар замин задагиай. Соатҳо чанд ҳазор гузаштагиай охо, дугона? Акай Расул бо канал кушоди чи? Ой, каналша биби, бачаша дуромада биби. Бача якум номи каналша бачаи тиллоӣ мон, бо хай бо номи хуча гашта монда. Туй будай дӯстони азиз, дуроен ку. Мегум нанависум, бо дилум мега бинавис хоҳарҷон, бинавис, бинавис хоҳарҷон, навистан биги, шӯи ма шӯхӣ мекуна, шӯхӣ кард катитон, шӯхӣ кардан бигиради, ҳам хеле шӯхӣ мекуна. Бисёр наи ҳозир хоҳаракомон Тоҷикистон омадагиан, интернет надоранд, ҳам шӯхӣ кардан мешитанд. Ман 61 подписчик дорум, не ки соатом 2000 шидай. Охи худат роҳша медонӣ. Дугонаҷон, телам исод, корам майлаш, майлаш, Амина дугона. Муҳаммад Бозоров, привет, Соня. Соня, чӣ хел? Муҳаммад Бозоров, хуш омадӣ. Не ки ман Соня нест, ма очаи Соняям. Ника дугонаҷон, канали мара хабар гир. Акай Солеҳо, камтар кором сабуктар шуд, бо канал кушодам. 1600. Хая кӯшиш кун, нури навистан гиред. Мебахшед. Салом ҳамада, мама Осия, хуш омадед. Ва алайкум ассалом. 1000 подписчик, 5000. Ки канали 5000 подписчика мехара? Ё ки просто каналта мекушои, 5000 мети, 1000 подписчик метиянта. Апай зебо, осон зебо. Соня чанд сола? Соня 13 сола меша, насиб боша. Амина братишкача сози хуби мега. Кор дорум, гуфт, дер кардам чи? Ҳо, дер кардӣ, қариб тамом кардем. Мама Осия, хуш омадӣ. Лайкора монен дӯстони азиз. Некем бо ключ дода натонистам та мама Осия. Латифова, куҷо ҷамъ карден ин қасоата? Муҳаммад, ки ту марди ё зан? Мама Осия, хуш омадед. Созен хубен, фарзандо хуб ҳастанд, мега апаҷон. Ба мазза тайёркуниро ёд гирифтам, Айфарик. Хай соз, Айфарик, ёд гирифта бошӣ. Дилия милая, милая. Салом апаҷон, дер кардам чӣ? Хуш омадӣ, муҳим омадӣ. Илтимос кардам метона ҳами плейлистои мара ягон рӯз мона. И вақто наметиҳад дугонаи ҳам плейлистам. Хуш бошед, Амина. Ам плейлистам наметиҳад, вақтоам бахил шидагия ки. Таҷичка любит готовить. Апаҷон, я шакаров тайёркунира мода нишон тиен. Ина акл лайкора мемонам, ба ягон фикри дига накунед. Апай Свети ай компютер. 1000 подписка меша каналтонда дар муддати 24 соат, нархаш 5000. Э, саломат бошед ҳамавақт апаҷон, хушбахт бошед апаҷон. Раҳмат. Парвози баланд омадан, ссылка мондестиян, додармон спонсори чӣ монай? Конкурс монай, дӯстони азиз, дастгирӣ мекунем ша. Муҳаммад Бозоров, шумо зан ё мард? Блогери беҳтарин. Латифов, плейлистои мара монен ягон рӯз меган. Ҳозир мо як канали дига дорем, хоб соатош дар замине 1000 неста. Уро соатош месӯзада октябрда. Вай канали якумон буд, ози боша ира пеш бурдем, вай мондак. Нурик, ма гуфтум то наку шӯхӣ менум. Мета ай плейлист бо телефони худам мемонум мета. Шумам духтарако мегӯянд наметиҳай, вақтҳо як соати ду соатӣ метиҳай. Шумо чанд сола, если не секрет? Муҳаммад Бозоров, ма гуфтестам, шумо мардед ё занед? Ман ҳамаша гуфтагиём, дӯсти азиз, дар влогом ҳамаша гуфтагиём. На ҳозирам дар ҳамин эфир гуфтам. Подписчики бисёре ки тамошотон накунанд, чӣ дар кор? Главный тамошобин бисёр боша, апаҷон. Бале, рост гуфтед. Медонам, ака, шумо шӯхӣ мекунед. Салом алейк, Дилафрӯз готовит, хушомадед. Ва алайкум ассалом. Просто видеоҳои ман камай, соатом 2500 соат доштум, видеоҳома удалить кардум, соатом кам шид. Чува удалить кардӣ охи? Удалить намекардӣ. Чӣ хел соат месӯза, мо бояд чӣ кор кунем? Шумо нав канал кушодагед, бояд дар ин муддати як сол 4000 соата ҷамъ кунед. Благодарная таҷечка. Ака месӯза мегӯянд, гоҳ хеле одамо мегӯянд намесӯза, гоҳ хелеш мегӯянд месӯза. Барои ман ман намедонам, ки месӯза намесӯза. Ку мебинем, оз як сол бишава ва мебинем унау каналмон мумкин ина хеле насӯз, ина якум рӯз чанд ҷамъ кардагиам ҳаму бусӯза, ё ки инаму як моҳе ки ҷамъ карда натонистем, ҳаму як моҳаш бусӯза, унаусనుш насӯза. Инем хеле месӯза, як якбора ҳамаш намесӯза. Айма соатом кам шид, ҳар шава мегира чӣ? 850 буд, бо 731 шида. Намемонанд хушрӯ барои ҳамин. Дилафрӯз готови дар шумо ози ҳазор нестай? То як сола срок дора. Канали дигаритон чӣ ҳаст? Канали дигаримон Фариза ТВ. Соат кам аст. Дамо эфира пеш аввало шуморо дидум. Бо ма дар меоед комментариё менависед. Ман фикр кардам, гуфтаед сообщество мо шида, хеле бо ма гуфтум ки чӣ шида? Соатот буд шидаги гуфтам. 1019 шида. Авторский дошт. Охо авторскиро удалить карда меша ку? Лайкот сад нашидай. Меша иншоалло. Дӯстои азиз, касе лайк намонда, илтимос лайк монед. Лайко бисёр шаванд. Лайкҳоро ба сада бирасонем ку. Метавониста бошем ё не? Соатом камай. Иншалло ки ҳамаш меша оста-оста. Кӯшиш кардан дар кор. Лекин ба фикрам одамо партов шуданд. Эфира бикушем. Айма 3 сол шуд. Месӯза баъд ё не ҳамун соатот? Айма 3 сол шуд, 9000 шуда, на? Мо некем харидем охи. Мо подписчикумона харидем. Ключоро биги ба бикаш. Чум ҳамо пурсидестам. Дӯстои азиз, ай касеро нахондум, бахшиш. Ман бологиҳо ключҳои болоро гирифтам, мегирам, то поёна мерам, удалить мекунам. Хай спонсородо беставу дигоро бигирам меша. Ҳозир нашидаеста гирифта, насиб дар чӣ мегирим ҳамаш. Ман намедонистам охи, фаҳмо. Ай ман нав 1000 шид, соатом 850 буд, бо 730 шида, кам шида. Ҳамин хел мекунад. Чӣ хел харидем, хоҳарҷон? Мо конкурсода иштирок кардем, харидем, ҳам хеле харидем. Ҳа, фаҳмо. Соатома харид, соатам хариди админ? Не, нахаридам соата. Ҳама каса хуш омадед, раҳмат, ки дастгирӣ менеед. Подписчик бисёр шава, буфора нафора просмотр мешава. Не, гоҳ кас ай 3000 подписчик бисёр дора, лекин просмотрш 10, 12, 40, 30 ҳамиқа. Ман ҳамиқа конкурсда иштирок кардам, ҳичи пешравӣ нестай. Ключора ба чӣ хеле мегирӣ ку, бугӯ? Бо ҳам хеле меҷиқӣ, ҳаму болора удалить медиатор менависӣ, тамом. Меҳри ман, хоҳарҷон, чӣ да фикр фурӯ рафтӣ? Мекушам эфира, насиб боша озӣ. Хуш омадед, дӯстони азиз, ҳама каса. Як дар охир чӣ гуфтаниям? Дӯстони азиз, ай ҳаматон миннатдорам, ки моро дастгирӣ мекунед ва ҳамин спонсорое, ки ман мондагим, илтимос, дуромада обуна шавед, дастгирӣ кунед, хеле хурсанд мешаванд. Нав канал кушодагианд, ай ҳаматон миннатдор мешаванд. Занои беҳтаринанд, нами як додармонам ҳамиҷа беҳтарин баҳри шумо видеои нав ба нав пешкаш мекунанд. Дуромада дастгирӣ кунед, миннатдор мешаванд. Шуморо ҳам ки албатта ки дастгирӣ мекунанд. Дӯстони азиз, хайр, то видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Вақти намози аср шидай, додарҷон, барои ҳамон мерам намоз мехонам. Лайкотона дареғ надоред. Рост, лайкҳоро бумонед. Хуш омадед.